ҷину аҷина, деву бало, иблису шайтон чист? ҷин асосан калимаи арабӣ буда маънояш рӯҳ мебошад. ҷин дар асотирҳои ривоятҳои сохташудаи арабҳо зикр шуда, дар дигар китобҳои таърихӣ дар шакли ҷин, аҷина, аҳриман, дев, шайтон, бало ва ба монанди инҳо буда асосан ҳамчун шахсиятҳои нопок мебошанд. то пайдоиши дини ислом ҷинҳо барои арабҳо чун худо низ буд. баъди пайдоиши ислом дар бораи ҷинҳо дар китоби Қуръони муқаддас дар сураи ҷинҳо 72 маълумот дода шудааст. мувофиқи ривоятҳои мусалмонӣ ҷин аз оташи бедуд пайдо шудаанд, яъне аз алов. мавҷудиёти ҷинҳоро инсон одатан ба ягон ҳиссиёти худ ки борад аз 5 то ҳиссиёт дорад пай намебарад. ҷинҳо аз одамон барвақттар дар рӯи замин пайдо шуданд ва мисли одамон дар рӯи замин, осмон ва зери замин дар қатори дигар мавҷудиёт зиндагонӣ мекунанду ба мусалмону кофир низ ҷудо мешаванд. яъне ҷинҳои намозхони мусалмон аст ки номашро парӣ мегӯянд ва ҳастанд ҷинҳои кофирӣ аз худ наметарсидагӣ ки онҳоро деву балову шайтону асосан меноманд. парӣ ба инсон асосан ёрӣ медиҳад ва зарар надорад. намуд ва шакли ҷинҳо тибқи қиссаҳои мардуми араб 4 намуди ҷинҳо мавҷуданд ки ҷумлаи онҳо ифрит, гул, сила ва марид малик мебошанд. аз ҳама ҷини зарарнок ки ҷинҳои ифрит мебошанд ба оташ сарукор дошта ба шайтон итоат менамоянду ба одамон таъсири хатарноки ҷиддӣ мерасонанд. ҷинҳои гул бошанд дар забони тоҷикӣ ба мисоли аҷина номбар шудаанд ва асосан онҳо ҷинси модина яъне зан мебошанд ва дар биёбону мазор оромгоҳҳо зиндагонӣ мекунанд ва ба сифати хӯроки худ мурдаи навро истеъмол мекунанд. сеюмин намуди ҷин ки бо номи марид ё ин ки маликро дорад дар осмон зиндагонӣ карда аз ҷиҳати ақл ва тафаккур комил ҳастанд ва қариб ки фармондеҳии тамоми ҷинҳо мебошанд. афташон асосан сафед пӯш ва сафед ришу сафед шакланд. ҷинҳои сила бошанд охирин 4-умин намуди ҷинҳо буда аз ҷиҳати иқтидор хеле суст мебошанд. қувваи ҷинҳои сила хеле кам буда аз чӯб метарзанд ва ҳатто як зарбаи калтак шохаи чӯбин метавонад ҷини силаро ба ҳалокат расонад, яъне кушад. ҷинҳои сила наметавонанд ки шакли худро дигаргун намоянд. дар фарҳанги мулкҳои ғарб дар бораи ҷинҳо пеш аз ҳама дар китоби 1001 шаб ҳамчун рӯҳи сеҳрноке ки дар даруни кӯза мисли одам шакл буда дастҳояшро дар қафаси синааш ҷиқидаву нишаста мебошанд. маълум аст ва касе ки ин кӯзаро молад пас аз дарунаш ҷин мебарояду се хоҳиши дилхоҳи одамро дар амал татбиқ менамояд. ҷинҳо дар ҳар як қиссаҳо ҳар хел шакл доштанашон зикр шудааст. аз ҷумла бештари ҷинҳо афти хунук ва безеб доранд ки одамро ба тарс ва ҳаррос меафтонанд. одатан гуфта шудааст ки ҷинҳо шохи бузшакл, пойҳои гуспадмонанд, думи говшакл ва пашмдору миёнхам ҳастанд. зикрёбӣ дар бораи ҷинҳо дар Қуръони Карим дар асоси бозёфтҳои археологӣ дар қисми шимолу ғарбии Арабистон одамон ба ҷинҳо ба мисли ба худо ибодат мекарданд. дар шаҳри қадимаи Палмир ки дар Сурияи имрӯза мебошад одамон ба ҷинҳо ибодат мекарданд ки онҳоро худоҳои нек меҳисобиданд. дар бораи арабҳои бутпараст ки ба ҷинҳо ибодат мекарданд дар китоби Қуръон қайд карда шудааст ва миёни худову ҷиниён хешовандӣ қоил шудаанд ва ҷиниён медонанд ки ҳозиркардашудагонанд. Қуръон сураи 37 ояти 158. мардуми шаҳри Маккаи мукаррамаи Арабистони Саудӣ ба ҷинҳо ибодат мекарданду барояшон қурбониҳоро содир мекарданд. дар ривоятҳои румӣ бошад ҷинҳоро ба номи гени ё ки даймон зикр шудаанд. мувофиқи омӯзишҳои исломӣ аллоҳ се намуди махлуқи соҳиби тафаккурро шуъур ақл офарид ки ҷумлаи онҳо ин фариштаҳо, ҷин ва одамон мебошанд. фариштаҳо аз равшанӣ, ҷинҳо аз оташ ва одам аз хоку об офарида шудаанд. номи ҷинҳо аз калимаи арабӣ ҷанна гирифта шуда маънояш ниҳон ё ки пинҳон буданро дорад. яъне ҷинҳо ба чашми инсон ноаён ҳастанд вале ҷинҳо одамонро мебинанд. мавҷудиёти ҷинро одамон муқаррарӣ ҳис намекунанд. дар ояти 15-16 сураи ҳиҷри китоби Қуръони Карим гуфта шудааст:
албатта гӯянд чашмони моро ҷодду карданд, балки мо мардуми ҷоддузада ҳастем ва хайрона дар осмон бурҷҳое офаридем ва барои бинандагонаш биёростем. муҳаммад ибни аббос ки яке аз ёрони пайғомбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд гуфтааст ки дар рӯи замин то омадани инсон аввал ҷинҳо омаданд. баъди оне ки ҷинҳо дар рафтори худ беҳад қонуну қоидаҳоро риоя намекардагӣ шуданд, пас парвардигор ба онҳо шохи шайтонҳоро ки номаш иблис буд равон кард. он занҳонҳо иблис ҷинни олиму донишманд буд ва аз худо метарсид, гарчанде ки ӯ дар қатори фариштаҳо қариб ки меистод, вале бар асоси итоат накарданаш аз тарафи худованд ронда ва лаънат хонда шуда буд. аз ҳамон давра тамоми шайтонҳо ба иблис итоат мекардагӣ шуданд. баъди ин замонҳо ҳазрати одам алайҳиссалом ба замин фиристода шуданд. чӣ хеле ки илми исломӣ мегӯяд ҷинҳо мисли одамон метавонанд дар роҳи рост бошанду мусалмонӣ кунанд ва ё роҳи бадро интихоб карда бар олами якумраи торик раванду ва дар рӯи қиёмат ба ҷаҳаннам дароварда шаванд. дар китоби Қуръони Карим Аллоҳ мегӯяд: ҷину инсонро ҷуз барои парастиши худ наёфаридаам. Сураи Зориёт 51 ояти 56. мусалмонон боварӣ доранд ки бисёрии одамонро маҳз ҳамин иблис шайтон ба роҳи фиребу бад тела мекунад. иблис ниҳоят қудрату тавоноии зиёдаро дорад ва аз ҷониби Аллоҳ офарида шудааст. замонҳое буданд ки иблис дар осмон бо фариштаҳо зиндагонӣ мекард, вале ҳангоме ки маҳз шуд ва ба худо итоат намекардагӣ шуд, ронда ба олами ҷинҳо равона карда шуд. аллоҳ дар сураи Ёсин ояти 60 то 62 мегӯяд: эй фарзандони одам, оё бо шумо паймон набастам ки шайтонро напарастед? хайрона ӯ душмани ошкори шумост ва маро бипарастед ки роҳи рост ин аст. бисёре аз шумо шайтон гумроҳ кард, магар ба ақл дар намеёфтед. ҷинҳо ба мисоли одамон зиндагонӣ мекунанду оиладор мешаванд, фарзанддор мешаванд, мемиранд, намоз мехонанд, гуноҳ мекунанд, роҳбар доранду маъракаҳо мекунанд. баъзеашон худотарсу баъзеашон беимонанд, лек умри ҷинҳо аз умри одам хеле дарозтар аст. ба ҷинҳо ҳам худо пайғамбарҳо мефиристад ва онҳо дар рӯзи қиёмат низ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва кадоме аз онашон ки дурусткор ҳастанд ба биҳишт мераванд. барои гурезонидани ҷинҳо одам метавонад бо пайваста хондани китоби Қуръон дар хонаи худро ҳифз намояд. агар ҷин бар ҷисми инсон ворид шавад, онро танҳо бо номи Аллоҳ ронда мешавад. ҷинҳои бадахлоқ аз ҷумла иблис шайтон одамонро ба итоати буд, ҳайкал, ҳидояту ҳама ҳавасманд мекунанд, то ин ки ҷинҳо ба хона надароянд. мусалмонон калимаи бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегӯянд. баъзе ҳадисҳо ҷинҳоро ба се намуд тақсим кардааст, аз ҷумла ҷинҳои мепаридагӣ, мормонанд ва ҷинҳои дайдуву сиёҳ. абдулло ибни масъуд ки яке аз ёварони муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, қайд кардааст ки ҳангоми ҷинҳо хондани Қуръонро аз ҷониби пайғомбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам шуниданд, ба наздаш ҷамъ шуданд ва пайғомбар онҳоро шахсан дидааст ки онҳо ба ҳар гуна махлуқи шаклдор буданд. ҷинҳо метавонанд афти аждаҳор, мор, дарахт, одам, гул, санг, мева ва ғайраро ба худ гиранд ва касро ба иштибоҳ биёранд. дар ояти 33 сураи Ар-Раҳмон худованд гуфтааст: эй гурӯҳи ҷинёну одамиён, агар метавонед ки аз канораҳои осмонҳову замин берун равед, яъне ҷин метавонад ба осмони дур равад ва ба ин агар худо розӣ бошад, агар вай беиҷозат дур раваду суҳбати худовандро бо фариштагон шунавад, пас аз равшании ситора сӯзонда мешавад. дар сураи 34 Қуръон, сураи Сабо ояти 12, ҷинҳо бо номи дев ёдоварӣ шуданд. дар ин сура дар бораи он ки чӣ гуна қудрат ба ҳазрати Сулаймон пайғомбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам қудрат аз болои идораи ҷинҳо ваколат дода шудааст гуфта шудааст: ва бодро роми Сулаймон кардем. бомдодон як моҳа роҳ мерафт ва шабонгоҳ як моҳа роҳ. ба чашмаи Миср барояш ҷорӣ сохтем ва гурӯҳе аз девҳо ба фармони мо назди ӯ кор мекарданд ва агар яке аз онҳо аз фармони мо сар мепечид, ба ӯ азоби оташи сӯзонро мечашондем.
дар ояти 14 сураи Сабои китоби Қуръони Карим гуфта шудааст ки ҳазрати Сулаймон алайҳиссалом ҷинҳоро сермашаққат кор мефармуд ва кадомашон ки фармонбардорӣ намекарданд муҷозот мегирифтанд. вақте ки Сулаймон алайҳиссалом мемираду дар ҷояш наҷунбида меистад, пас девҳо фикр мекунанд ки вай онҳоро назорат карда истодааст. чун маргро бар ӯ муқаррар кардем, девҳоро бар маргаш наогоҳонид, магар кирми чӯбхорае ки асояшро наздики 1 сол мехоҳид. пас вақте ки ӯ Сулаймон биафтид, девҳо фаҳмиданд ки агар илми ғайбро медонистанд, дар азоби хоркунанда намемонданд. дар бораи ҷинҳо қариб дар ҳамаи ҳикояҳои мусалмонӣ вохӯрдан мумкин, аз ҷумла дар китобҳои шӯравии синфи 7 адабиёт оиди қиссаи эраҷи тилисмшикан. дар бораи ҷинҳо ба таври васеъ баъди ҳукмронии аббосиён хеле қиссаҳои зиёд шуданд. албатта адабиёти исломӣ дар бораи ҷинҳо кам маълумот додааст, вале адабиёти халқӣ оиди ҷинҳо хеле қиссаҳоро қайд карда гузаштааст ва гуфта шудааст, кич ё хел онҳо ба доми худ ҳоро бо ошиқию зебогӣ ва тиллову зебогӣ ром карда ҳалок гардонданд. ҷинҳо асосан дар роли зулмдор ва шахси зараррасон дар адабиётҳои арабӣ хеле ва хеле қайд карда шуданд ва хусусияти онҳо ба роли шайтоне ки дар адабиёти аврупоӣ вомехӯранд монанд аст. ҷинҳои нарро бо номи дев дар адабиётҳо зикр шудаанд ва онҳоро бештар вақт сабабгори бадбахтиҳо медонанд, аз ҷумла бемориҳо, марги ногаҳон ва ғайра. ҷинҳои занона мардҳоро дар хобу дар зиндагониашон даромада онҳоро ба роҳи бад мебаранд. баъзеҳо аз ҷинҳо наметарсанд ва баръакс ҳаракат мекунанд ки тавоноии ҷинҳоро барои комёб шудан дар кори худ истифода баранд, ки ҷумлаи ин кор ҷодугарӣ, фолбинӣ, сӯзанзанӣ ва ғайраҳо мебошанд. Ne istiyorsun dedim bu kızdan. Dağıtın abi. Seni geldiğin yere göndereceğim. Geldiğin yere göndereceğim seni. Rabbim sizi kahretsin. İnsanlara yaptığınız zulmün aynısını yapacağım size. Dağıtın abi. Dağıtın abi. Konuş bırakayım seni. Konuş bırakayım seni. Buyurun İbrahim abi. İnsan mısınız? Sen abi. Sen. Kıza yaptıklarını anlat, bırakayım seni. Çık git buradan. Kıza rüyalarında tecavüz ediyor. Baş ağrısına sebep oluyor. Tokatlanarak uyandırıyor. Vücudunda morluklar oluşturuyor. Başka? Başka? İt. Başka? Sohbet ediyoruz. Bak sana dokunmadım daha. Başka? Rabbim sizi kahretsin. Bütün titremelerini açın abi. Göğsüne ateş koyun. Gözlerini çevirin. Bakalım dayanabilecek misin? Sayın etrafını bir kat daha açacağım, böyle atalım. Rabbim sizi kahretsin. Rabbim sizi kahretsin.
titremeleri de göstereyim. Kapatacağım şimdi. Bu tarafından ayrı ayrı elektrikten bağlıyoruz. Ve bu kıza tecavüz ediyor, zulmediyor, geceleri rüyalarına giriyor, tokatlayarak uyandırıyor. Ya Şafi ismiyle tecelli edecek Rabbim kardeşimize inşallah. Ve İslam'a yönlendirip bırakacağız Allah'ın izniyle. фаластиниҳо боварӣ доранд ки ҷинҳо дилхоҳ шаклро метавонанд соҳиб шаванд ва ҷумла мисли пиёла дар тайёқ мусафед кӯдак ва ғайра. занҳои фаластинӣ бошанд мегӯянд ки бегоҳӣ ҷогаҳи равғандорро кушадан лозим нест, аз он сабаб ки дар дарунаш ҷинҳо омада мешинанд. тоҷикон бошанд тавсия мекунанд ки бегоҳи рӯзи шом дар берун бозӣ накунанд, дар хона хуштак накашанд, шабона дар мазор нагарданд, таги дарахти чанор, чормағз ва арча хоб нараванд, аз болои алоб наҷаҳанд, бегоҳӣ пеши даҳани дар нашинанд, хокистарро дар наздики хона напартоянд, пору бор дар торикӣ накованд ки ин ба оқибатҳои бад меоварад, чунки дар он ҷойҳо ҷинҳо сайр мекунанд. дар урфияти мусалмонӣ агар кӯдак дар пеши дар афтад, пас он ҷойро намак ва об мепошанд, дар торикӣ бошад назди оина намешинанд. ривояте дар байни арабҳои фаластинӣ ҳаст ки вақте ки момаҳаво, зани аввалини рӯи дунё, зани ҳазрати одам алайҳиссалом 40 фарзанд мекунад, бистои вай безе буданд ки модарашон онҳоро мепартояд. ин ҳодисаро худо дида бораҳмона онҳоро ба ҷинҳо мубаддар мегардонад. дар адабиёти халқи озар бошад, ривоятҳо ҳастанд ки ҷинҳо ба асп савор шуданро дӯст медоранд. аз ин лиҳоз ба аспҳо сақичи сиёҳро мешаканд, то ин ки ба онҳо ҷинҳо часпида аз саворшавии асп ҳалок шуда бимиранд. барои ҷинҳо ҷазои бадтарин ин халонидани сӯзан аст. аз ин хотир мардуми тоҷик ва хусусан занҳо сӯзанро бар либоси худ мечаспонанд, то ин ки ҷинҳо ба ҷисми онҳо наздик нашавад. агар сӯзанро ба ҷин зани, пас вай як умр муттеи ғулом мешавад ва гуфтаи соҳибашро иҷро мекунад. ҷинҳо танҳо ба фиреби кӯдак сӯзанро аз баданашон кашида гирифтанро орзуву ҳаракат мекунанд. аҷоибаш дар ин аст ки ҷинҳо худашон мустақилона сӯзанро аз бадани худ мустақилона кашида гирифта наметавонанд. дар ҷанги нажотие ки дар руанда шуда буд, халқҳои хуту ва тутсу аз мусалмонҳо мегурехтанд, чунки онҳо боварӣ доштанд ки мусалмонҳо ва масҷиди онҳо зери итоати ҷинҳо қарор доранд. дар чиангун бошад, масҷидҳоро месӯзониданд ки сабабаш гӯё он ҷо пур аз ҷин буд. дар китоби талмуд ва дар китобҳои яҳудӣ қайд шудааст ки ҷонварони ҷинмонанд мавҷуданд. онҳо рӯҳҳое мебошанд ки дар рӯзи шашум, яъне рӯзи ҷумъа офарида шудаанд ва худо барои онҳо натавонист ки сари вақт ҷисм созад ва онҳо беҷисм монданд, чунки рӯзи шанбе даромадааст. дар бораи онҳо гуфта шудааст ки онҳо мисли фариштаҳо қаноат доранд ва аз як гӯшаи дунё ба дигараш парвоз карда раванд. бар иловаи ин ба монанди одамон хӯрок хӯранду нӯшокӣ нӯшанд, зиёду кам шаванд. одамон бояд ба онҳо худро наздик накунанд, гуфта шудааст дар ин китоб. дар бораи ҷинҳо даҳо адад филмҳо ба навор гирифта шудааст ки қисми зиёди онҳоро ба забони англисӣ мебошад.